окей 2.5 сол шуд қариб. То ки вақти худикӣ машғул шудам мумкин тамом. Дар асос худомӯзӣ. Дар аввал ҷуроом кати як дута ҳозир ҳай намекунам. В основном худомӯзӣ кати ёд мегирӣ. Ҳеҷ ки инҷа байхи ёд дода наметавонад ҳеҷ ки ҳеҷ чиза. роҳҳои безеб скейтпарк кам, ҳам аввалин дараҷа магазин нест, мағозае ки скейт мефурӯшад нест аст. Бошадам ҳамаш аз Китай мебиёд, аз Хитой. Аввал мебарад безеб ҳай карда намешавад. Як бор ҳай мекунем тамом мешиканад. Хай касе агар ҳамун дигар шаҳр рафтагӣ бошад, нафари Европа ё Россия, онҷа биёрад агар ҳай мекунад, ягон маъқул нашавад агар мефурӯшад, баъд мо сразу качествениёша мехарем. Только машғулият барои худ. Хай агар ёд гирӣ, бисёр чизҳоро ёд гирӣ мумкин аз ин даромад гирифтан. гурӯҳи ҷураҳо в основном қадам ҷураҳо мебурӯӣ, қадам ҳай мекунем. Ихе шоб зал бошад, рави онҷа машқ кунӣ, хеле нест. Аз бисёр ҷоҳо мериям, аз онҷа ҳам охранникҳо пеш мекунанд.